Рафтест. Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Бародароз, дар мошинбозори Душанбе ҳастем ва он мошиное ки шумо гуфтагӣ ҳастем, кӯшиш мекунем ки ба навор бигирем. Ҳозир бошад, навора аз ҳамин Range Rover Sport сар мекунем ва навора то охира тамошо мекунем. Албатта ки лайкҳои худатонро бигзорен. Ҳамин Range сарш мекунем, тамошо кунем. Range Rover Sport бародаро, бисёри бачаҳо хоҳиш карда буданд. Соли 2012 май. Ҳозир ҳам аҷо шабанавор мегирем, тамошо мекунем. Хоб, ин уҷа тайиновка чанд қака? 3 моҳи дигар дора. Бисёри бачаҳо ҳам Range пурсидагӣ буданд. Хоб, кожаи салон даро се қабат ӯй мешаванд. Салон шак тамошо кунем инҷо. Хоб, ҳама наворот кор мекунанд. Поини фул даро электрообогрев сидени, мультирул, хоб, старт-стоп, автопилот, коробкаш автомат, хоб, кондиционер кор мекунад, люк надошта. Хоб, обогрев сидени, лифт сидени. Объем моторуш 3 объемаш 3 дизел, ана яканга кам расхода 8-9 литр расход дора. То нархша 235 ҳазор мегӯянд, номера кара мемонем, занг мезанем. Айбо барои шумо раво бештар маълумот метаҳад. Хоб, акам номеро телефон таб монем. 984 4 4 18 Европа буда ин. BMW тройка соли 2000. Объеми мотораш 1.8. Хоб, газу бензин, гази Евро 4 задагия. Бисёри бачаҳо хоҳиш карданд тройкаро. Хоб, 4 та баллон ҳам. Як салоншон мегирем, салоншон як тамошо кунем. Бо мультирул, коробкаш механик. Лук дора. Кондиционер дора, ин. Кондиционер ҳам дора, лук ҳам дора. Уҷа дора ин хака? Уҷа там ҳаст. Чанд сум гуфтеси ака нақша? 40 ҳазор ҳам. Ҳастам номеро пештан? Хоб, номеро шама монем, занг мезанем, 40 ҳазор. Хоб, уҷа дора. Хоб, 918 69 29 46. Ай бо ин ахтомин ҳолати мошина. Бисёри бачаҳо Lexus IS пурсидагӣ буданд. Хоб, ин якта солаш 2008 май. IS 250 мошин тайиновка кардагӣ. Ӯзам онҷо шабанавор мегирем, бародаро тамошо мекунем. Хоб, задний камерам кор мекунад. Барои электро на салон хайхтон тамошо кунед. Японский вариант. Уҷа тонировка машина? Уҷа тонировкаш 4 моҳ, дарои электро, обогрев сидени, мультирул, хоб, автопилот, старт стоп, коробка автомат D+, кондиционер хоҳидави кор мекунад. Ана лук ҳам дора. Объеми мотораш 2.5 бензини холӣ. Чанд сум гуфти ака нақша? Номери чира? Не. Объемаш 2.5 шифа? Ҳам чанд хат аз худ дурака? Ё 110 та. Да 100 километр. И мотор родной хча. О, 8 моҳ пеш якам мега вагон гирифтаги мошина. 8 моҳ шуда гаштанша. Ана наша чанд хат ки? 105 бо савдо. Ҳам номро ҳамон мешава ка? О, 30 48 918 30 48 105 ҳазор. Toyota Fielder солш 2006 бо мошини як моҳ дига уҷа танёвкаш мондагӣ СК. Бо чорта балона, бо якам га чорта дискои престижни гам дорад. Ина салон бинем. Даро электрокоробкаш автоматай. Хуб, пробегаш чанд қайм рашид? Старт-стоп аю? Старт-стоп 700 чанд айда? 77 ҳазор ай. 77 ам хела. 77 ҳазор пробег, абиё мотори гашта. Газ бензин ай, ҳа? Газ задаги неста, мошин худи шаҳр гаштаги, азоб кашидаги неста. Як гашта бензини холи, газ задаги нест. Чанд сум гуфтест яка нақша? Ҳам нуру ҳамон мешава? 934 30 39 99. Хоб занг мезанем, хай бу хати якам суҳбат мешем, бу барои шуморо бу роҳаттар маълумот метам. Астра Караван солш 2001. Абиёи моторш як гаштай, хоб гази бензин, гази Евро 4 задагай. Ҳам мотор шаву ки ата мотор шаву. Якам мега ки нав тонировкаш кардем, нав ҳуҷҷатоша ҳамаш яксола. Як гаштай. Гази Евро 4 шина чизш. Чӣ хеле мотор ғам наметадай? Ака, дар любой ҷавоб мегум. Кашиш чӣ хеле бадай? Кашиш вообще димно. Чанд хадор аст хо? Короче, яма автоматай 85 та мешад. 85 та. 85 гарантия. Сай кна, бибина. Хоб чор дар электрокоробкаш автоматай. Хоб и кондиционер чӣ хеле бад? Дора. Кондиционерш кор мекунад, ха? Ҳамаш 100%. Короче, мошин ягон камбудӣ надорад. Инам як шоткашай, ин 5 номерам алиш мекунам, тамом. Як шоткаш проблема, инам як шоткаш, як 5 сумай. Мерам алиш мекунам. Неки ҳолатш беҳтарин мошинчарак. Касои да маъқул мешаванд, номро кара мемонем, занг мезанем, барои шуморо бо бештар маълумот метаҳам. Хоб ина задни камерам кор мекунад, агар қафо мегирем, ина запаска. Ин бародар хичам ҳам Россия омагия, ҳам кор каргия Россияда, мегам ман бисёр каналҳои шуморо тамошо мекунам. Хоб ина барои бачаҳои муҳоҷир ягон сухана, ягон дуо дошта бошӣ, марҳамат, саршаи видеода мемонем, бо ҳамон хурсанд мешаванд. Барои кор шуфта, мақсад гап кор кунам, биёй на мошино беҳтарина бихарам. Амин, Аллоҳу акбар. Ина мошином мисол хай беҳтарина, хеле проблема надорад. Ҳама 100% мақсад гап. Хай на бинем, хай номер телефон мемонам на. Чанд та гуфтед сай нақшо ка? Я ака ҳама чиз ҷасолай, на тимни тимни ҷасолай, сол 2001 55 та мегӯшад. 55 та. О, агар харидор нахари завқманд бошад, хай бояд мегзаремаш. Номер телефон? Номер телефони ман 905 905 44 44 14 44 44 14. Хоб занг мезанем, бо яка барои шуморо пурратар маълумот метаҳам. Хай кузов созу ха? Мари гап не. Астра Караван солш 2002. Абиёи мотор 1.6 16. Ҳа, 1.6 инжекторай. Хоб газа бензин, ҳа? Газш простой ки ҳам чӣ бошад? То моҳи феврал ҳуҷҷатҳо шай, салон шаҳр мегирем, салон шаҳр тамошо кунем. Хоб Дута электро, мултирул, коробка, механик, кондиционер дорохан кор мекунад. Бисёри бачаҳо мегӯянд ҳам салон уста бигирен, марҳамат, салон ҳамтар устатар мегирем, тамошо кунем. Дарои қафо ручноям. Ин масъалаи кузов чӣ хел аст? 100% ҷо мемонад. Заги, пусидаги хел надорам. Ба номи Худо любойша ҷо мемонад. Ҳамон бамперш буд, ҳамон бампер соз кардем, дига ҳамон любойша ҷо. Чанд сом гуфтест яка нақша? 55. 55, а? Хуб, ҳам номро телефон тавгӯ акам. 918 30 86 17. 86 17. Хуб, занг мезанем, яка барои шумо рабу пурратар маълумот метаҳад. Гирифтам ай пеши шамоша. Лик азоб кашидаги нест оха мошин. Ин ҳами ӯ мо харидам. Ин ҳам мо харидам, просто қади додарам ҳами қасуми вай. Нақша гуфти, а, озиҷа? 55 гуфтам. Ягон нарх кардан ира бозорда? Ин наовардам. Якум бозор, а? Якум бозор овардам. Ира худ ай вагон харид ё кам? А як бародар мӯи сар кам мекуна, ай Ленинский район харидам. Ин ҳам мои дига харидам. Ӯ ҳами хоб буди. Кордам намебуд.